апа хӯарои азиз анаи намуди дувойкора қабул кардем. Тиканошон хебе лёнай пахтаги тоза ҳам духтаро. Рангошон бениҳоят аҷоиб аст. Светш духтаро нами свети хадавои пудрашав наличи дорум. Ё дувойкан размерошон ай 48 то 58 ав наличи ҳастанд. Материалошон пахтаги тоза хебеян духтаро. Нархошон 2500 рубл, размерошон ай 48 то 58 ав наличи дорум. барои заказ кардан дар рақамҳои рӯи экран муроҷиат кунед духтаро. Касоне ки дар шаҳри Москва ҳастанд ва Московскии област ҳастанд доставкаи бепул карда метиҳем. касоне ки дур аз Москва қарор доранд барои доставкаошон 50% скидка мекунам. почтаошон 1000 сум шава 500 сум шава метиҳем, 500 сум шава 250 сум шава метиҳем. хулас доставкаи почтаашон 50% скидка мешава касоне ки дар дигар шаҳрҳо қарор доранд ва касоне ки дар Москва ҳастанд ва Московскии област ҳастанд доставкашон бепулай. почта қати ягон транспорти компания қати бепул карда метиҳем. марҳамат апа охаро барои заказ кардан дар рақамҳои рӯи экран муроҷиат кунед. хай духтарои азиз бо мо бошед то наворҳои оянда.